Ассалому алейкум ба ҳама ва имрӯз видео мекунем дар бораи очни собеседование чӣ гуна мегзарад дар компания Agri HR. Шумо бояд чӣ гуна саволҳо битен ё ин ки уно чӣ гуна саволҳо шуморо метаҳанд, ҳамира мехоҳам барои шумо бирасонам. Ва бародар апое ки аввалин дараҷа шумо вақт барои очни собеседование дар Қазоқистон дар компанияи Agri HR мегирен, саволи аввалин ҳамея ки шуморо ҳамҷа вақте ки вақт мегирен, шуморо мегӯяд ки загранпаспортона биёрен ва нусхаи паспорти дохилитон, паспорти дохилие ки шумо шаҳрванди Узбекистон бошен, Қазоқистон, Тоҷикистон бошен, паспорти дохилитона нусхашам бошад мешавад. Ё ин ки несудимаст, варақаи мисол несудимаст меган. Ва уз мисол агар бисёри бародаре ки шумо пеш пур кардагӣ биден, уже аллакай бисёриётон гум карден, ё ин ки баъзеётон уже аллакай надорен, шумо ақаллан дар дастон ҳамун дар телефонотон бошад ё ин ки дар ҳамун хонатон бошад бигирен. Медонем ки ҳамин чиза намепурсанд, лекин барои страховкаи худтон бигирен ки дар кор мешавад. Ва вақте ки шумо уҷа мерен, аввалин дараҷа шумо бояд электронни почтаи худтона хушрӯ нависта битонен ва хушрӯ талаффуз карда битонен. Якумин дараҷа. Ва дуюмин ки шумо бояд электронни почтатона абнавид кардагӣ бошен, тайёр бошад. Ва ягон мисол шумо вақте ки аз очни собеседование мебироен, бисёриётонда уже презентация меояд ки шумо уже аллакай гузаштен гуфта. Ва дар уҷа саволҳо шумо да ҳамин гуна мешавад ки мисол баъзе вақт ҳамин риёдо даштагиен меравад мехезонад, мегӯяд ки электронни почта шумо чи аст. Агар шахсе ки рафтагӣ бошад, шумо вақте ки ту электронни почтата надонӣ, аллакай ман агар директори компания ҳам бошам, мегӯям ин дурӯғ мегӯяд ки шайтон гуфта, мумкин ки подозренда бағалтӣ. Ба ҳамин хотир тамоми анкетаро чӣ гуна пур карден, чандин шагош буд, аз ёдтон баромадагӣ бошад, як боргар такрор кунен, ёд бигирен. Ва дар уҷа основной очни собеседование ба ҳамин хотир мешавад ки чақон бидани шуморо нишон битен, шустри бидантона нишон битен. Ва пеш вақт соли 2021-22 дар ҳамуҷа ба махсус ҳамихе кубикчако будан ё ки шарикчако ё ки чӯбчако будан ки шумо тез пур мекарден ва дар давоми чӣ қадар сония ё ки чӣ қадар минут пур мекунен гуфта чақон бидани шуморо месанҷиданд. Ва барои зрени чашмотона дидан махсус варақаҳо меёранд ва дар ӯ варақаҳо шумо мебинен. Дар соли 2023 ё ки 2024 мо намедонем ҳамин чизо мешаванд, лекин дар соли 2021-22 буд. Чунки 18 ё ки 19 ё ки 21-22 декабр барои соли 2024 гузарондан очни собеседование Agri HR сар мешавад. Ман ҳамин чиза хостам пешакӣ барои шумо бугум, то шумо тайёритона дидан бигирен. Ва шояд аз дуртар шумо да махсус варақаҳое ҳастанд ки барои зрени чашмотона санҷидан мепурсанд, дар инҷа сурати чи аст ё ин ки рақами чанд аст гуфта мепурсад. Ҳаракат кунен чашмотона хушрӯ топтен ва хушрӯ агар кадомед ки зренитон ё ки чашмотон хира бошад, кам бошад, муолиҷа кардан бигирен. Ва ҳамин гуна варақаҳо ё ин ки ҳамин гуна бозиҳо дар ҳамин чизам ҳаст барои зренитона фаҳмидан, дар плей маркет ҳам ҳаст. Дароин хуб санҷиш кунен ва бисанҷен ки чашмои шумо чӣ қадар қобилияти дидан дорад ва чӣ қадар қобилияти шустри кандан ё ин ки чиндан дорен. Ва тамоми бародар апое ки шумо уҷа мерен мешинен, основной шуморо дар бораи компанияҳо, дар бораи вазъияте ки айни ҳол дар Великобритания дар фермаҳош чӣ гуна кор аст, чӣ гуна фаъолият аст, шуморо мефаҳмонанд. Ва хоҳиш, илтимос бародар ва апаҷоно, пешай Великобритания омадантон, пешай пули костномер, пули расход кардантон, хуб фикр кунен ки оё шумо метавонед ки биёен дар зимистон, дар хунукӣ, дар таги борон, боз дар лаби дарё шамолӣ шумо дар ҳамин гуна вазъият кор карда метавонед дар полия. Дар инҷа ба умеди меҳрубонӣ касе нашавен, дар инҷа касе шуморо кӯмак намекуна ва дили ягон касам намесӯзад. Хуб фикр кунен ва баъдан очни собеседование бирен. Ва дар очни собеседование основной шуморо яъне ки махсус шуморо мефаҳмонанд ки фермаҳои Англия ҳамин гуна аст ва тарзи коршон ҳамин гуна кор аст. Ва ӯ дар соли 2021-22 мефаҳмонанд ки кор осонтар аст ё ин ки мисол баъзе бародар апоя ҳастанд ки аллергия дорен шумо, баъзе мумкин аз помидор бошад, аз клубник бошад ё ки аз кори деҳқонӣ шумо аллергия дорен. мабодо ягон барг аст, ягон дору агар дар дастҳои шумо бизанад хеле бадтар мешавад. шуморо ҳамин чизҳоро мефаҳмонанд. Ва бародар апое ки шумо кор карда наметавонед, хубаш наёен ки инҷа пушаймон мешавед. Ва кадом бародарое ки бачаи деҳқон ҳастен, апаҷоное ки деҳқон ҳастен, бале шумо биёен
дар селское хозяйство дар кори мавсимӣ кор карда метавонед ва дар ҳангоми борон будан, ҳангоми шамол будан шумо кор мекунед, даждавӣ пӯшида кор мекунед ва уҷа шуморо мефаҳмонанд ки каравано ҷои худтон чӣ гуна аст ва дар каравано чанд касӣ хоб мекунед ва ҳамун пули як ҳафтаина каравани медодагитон чанд қадар паунд аст ва шумо такс чӣ қадар паунд месупоред, иншуренс чӣ қадар месупоред ва такстона возврат кардан кадом вақт гирифта метонед, ё ин ки барои такса атминид кардан шумо бояд чӣ кор кунед, ҳамаи ҳаминора мефаҳмонанд ва баъдан барои кадом намуди кордҳо, яъне ки карта револют бошад, вампей бошад ё ин ки симкартаҳо аст, чӣ гуна симкартаҳо гирифтан дар кор, дар очни собеседование ҳамин чиза барои шумо мефаҳмонанд ва бародар апаҷоное ки шумо саволои бисёр дар сартон меояд ё ин ки мехоҳед саволое ки битен пешакӣ аз ҳозира дар як ҷо нависта дар дастон бигирен барен ва дар ҳангоми очни собеседование гузарондан савол-ҷавоб кунед бо ҳамун директор ё ин ки менеҷери компания ки шуморо собеседование мегузаронад. Чунки шумо дар группаҳо, дар ягон одамое ки Англия омада рафтаган савол-ҷавоб мекунед ва ё 95%ш дурӯғ мегӯянд ва вазъияти обши ҳама компанияҳоро намедонанд ё ин ки фермаҳоро намедонанд. Шояд ӯ дар як ферма кор карда бошанд ё ин ки дар ду ферма кор карда бошанд. Рабададател ё ин ки ҳамун менеҷерҳо директорое ки шуморо собеседование мегузаронанд, онҳо аллакай ҳама чиза медонанд ва ҳама чи қонунӣ чӣ гуна кор кардан дар кор ҳамаша медонанд. Шумо метавонед ки саволотона кӯтоҳи пурмазмун карда ба ҳамо битен ва дар саволотон ҷавоб бигиред. Тамоми бародар ва апаҷоно илтимос хоҳиш мекунам ки саволои бемаъне натен. Бисёри бародарот мерен худтона нишон метен ё ин ки бисёр апо мерен бисёр ноз мекунед. Боз як бор дигар мегӯям, илтимос мекунам, мо медонем ки ҳамамон як муҳоҷирем, ҳамамон барои пул омадастем, ягон тамом бизнес надорем, падари ягон тамом правителствои Англия, Данеста, Великобритания ки кӯмак мекунад. Камтар кибру ҳасудтона поёнтар кунед, равен ҳамчун инсон ба одобона бишинед, апаҳо акоиро ки мебинед салом кунед, муомилаи хуш кунед, сигарет нос накашед. Илтимос хоҳиш мекунам. Чунки солҳои пеш вақте дар собеседование мегузаштанд дар Екатеринбург буд, бисёри бародаро нос ҳам кашидагӣ буданд, сигарет ҳам кашидагӣ буданд, чандин бор жалоб омадагӣ буд, яъне ки ахлоқи бад доранд гуфта бисёр вақт атминид карда буданд бисёрро ва бародар апаҷоное ки мисол шумо сатр мекунед ё ин ки риш дорен дар нонтон ҷоном чоткай хиш рӯш кунед, ҳамин шербачаворе кунед, хитона чотка мо ришта дроз мемонӣ, майда мемонӣ, сатр мекунӣ, намекунӣ, ҳамора хиш рӯ кунед ба тибқи одоб, як хеле кунед ки ҳамин приятни бошен. Хоҳиш ва илтимос мекунам ва қадри динам паст накунед. Кадомеоед ки намозхонед, илтимос мекунам таҳорат кунед. Шумо як рӯз пешакӣ мерен очни собеседование дар ҳамун гостиницаҳо хоб мекунед, ягон ҷода хоб мекунед. Баъзу барвақт бихеза каҷон апаҷонима таҳорат табик намозак табихон бара хиш рӯ ба як одобу рафтори хуб, муомилаи хуб худтона нишон битен ки пир илм будантон, ба одоб будантон нишон битен ки ҳамин миллати тоҷик, ҳамин мардами тоҷика бисёртар файрод кунанд то як бародар ё ки як апаи тоҷик соҳиби нони ҳалол, ризқи ҳалол шавад. Аллоҳ нигаҳбонтон. Саволотон боша бинависен, прамои эфир мекунед, дар прамои эфири мо дуромада саволотона битен ва худо хоҳад иншоаллоҳ ки агар мо ҳамун саволоро бидонем ё ин ки дигар акаҳо апое ки дар вақти прамои эфир бо мо ҳамсӯҳбат шаванд бидонанд, дар саволои шумо ҷавоб метаҳанд. Хоҳиш ва илтимос мекунам миллати азизи ма, шербачаҳои тоҷик, апаҷонои тоҷик, хоҳиш мекунам кибру кинаву ҳасудтона дур кунед. Ин вақти кибри кина нест. Дасти ҳамдигарро бигирем, кӯмак кунем, ёрдам кунем то мардами тоҷик, миллати тоҷик каман бошад, фахру одобу рафтораш хубтар беҳтар шавад дар байни дигар мардум ва дар байни дигар миллатҳо. Ва иншоаллоҳ ки шумо биёед дар ҳамин Великобритания бошен, намбарем, зинда бошем. Бачане ки аз даст мо меомадагӣ чиз агар бошад, боз кӯмак мекунем, ё ин ки мо натонистем, боз дигар шербачаҳо, дигар апаҳое ҳастанд ки барои шумо кӯмак мекунанд, барои пешрафти зиндагии шумо, барои қонунӣ зиндагӣ кардантон ба ҳам дар доираи қонуни Тоҷикистон ва дар ҳам доираи қонуни Великобритания барои шумо кӯмак кунанд. Сарҷам бошем ва ҳамеша пешсаф бошем. Ва як чизи дигарро мегӯям ки ҳар бародар апое ки шумо меоед, хоҳиш ва илтимос мекунам ҳамин аҳволу ҳоли Россия аз сару рӯи мода зиёдтӣ аст.
тамоми муҳоҷирияту тамоми бадбахтиро мо дидем. илтимос мекунам иҷа омадем одобу рафтормона хуб кунем, хуб муомила бошем, қонунӣ кор кунем ва қонунӣ бурем, то барои мардими пасмонда биёянд қонунӣ кор кунанд ва мардами миллати тоҷика бисёртар биёранд. мақсади мо ҳаме ки ҳар куҷое ки миллати тоҷик боша, ҳар куҷое ки мардами тоҷик бошанд, аллоҳи меҳрубон ҳамеша сарбаланд бошен, кибру кинара аллоҳ аз фикри бадани шумо дур кунад, меҳру муҳаббата зиёд кунад ки камам боша дастгири якдигар бошем. худованд ҳаматона нигаҳбон. ман ира барои хайп ҳам накардаистам, ман барои ира пешгирӣ накардаистам. ягон тудмада подписатся наку. акаҷон гӯш ку видеора бар дига барчаҳо акода бирасон ҳами гап хабара. аллоҳ муваффақтон бигардона, зиндагита пеш бар. ягон чи тумада дар кор нест. ҳамин намоза бихонӣ, дар ҳаққи ман дуо ку басай. ман аз шумо на пул мехоҳам, на подписатся мехоҳам, на пешравӣ ма мехоҳам ва аз ягон касам пулам талаб накардам ва пулам интизор нестам. аллоҳ нигаҳбонтон. фақат пештараф будан, пешсаф будана барои миллати тоҷик, мардами тоҷик хоҳон ҳастам. худованд нигаҳбонтон. дар ҳаққи мо дуогӯ бошем. басанда аст.